تغني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين. ассалому алайкум. рӯзи саиди ҷумъа ва рӯзи иди бузург, иди қурбон ба шумо муборакбод боша. Сарбуланд хонобод боша бародаро. дар хизмат ҳастем метрои Люблино. ин наворое ки мебинед алҳамдулилла шаҳри Сафон овароӣ кардам бародаро. ай хирсандӣ аз бигем рӯзи муборак, яъне ки аз ҳамун масҷиди Сафон овароӣ кардам. хай навора хушрӯ тамошо кунед ва дар ҳаққи мардуми хайрхоҳ чӣ мегӯянд ва дар ҳаққи мардуми хайрхоҳ дуогӯ бошед. алло нигоҳбонту, идотон муборак ва рӯзи саиди ҷумъатон муборак. имрӯз ака баъди ид бо мо мерем дастгирӣ барои бачаҳои худмо ки ба хотири худо аст, яъне дирастарш ки бачаҳое ки иштирок имрӯз бой доранд. бой аслан мо медонем ки ин дираст нест дар ислом дар рӯ задан. хай барои бардоштани номи ватан ва парчам ҳаракат мекунем дар барш бошем. алло нигоҳбон. Салому алейкум рахматуллоh. Рӯзи иди қурбон, рӯзи ид муборак шав бародаро. Ина мо дар рӯзи идем алҳамдулилла хеле мардум зиёд ҷамъ шуданд. Мо камтар сиёмка кунем. Ина масҷиде ки ҳазрат акай бобоҷон 88 дастгирӣ кардан, бо дастгирии бародаре масҷид обод шуд алҳамдулилла. Мана бародаро имрӯз хеле рӯзи хуб, ҳама мардум ҷамъ шуданд. доне ки савобаш дар шахсе ки дар ин сам гузашт худо хоҳад мерасад. иншоалло мерем дохилам сиёмка мекунем худо хоҳад. иншоалло мана хеле мардуми зиёд алҳамдулилла. ки сиёмкаи мо гуфти акай бобоҷон ҳама деҳқонӣ мебиё. иншоалло дохил мерем. ман иншоалло масҷидаи наздикиш худо хоҳад дохил мерем. иншоалло дохилам сиёмка мекунем. ва худотон тамошо кунед иншоалло. بسم الله اللهم افتح لي ابواب هنا بردار داخل مسجد اخوان خیلی مردم ایده خواندن رفتن الحمدلله. یکم ایتاج اینا انشالله دیگه ایتاج میبریم خواهد انا دیگه ایتاج بردارم انشالله نماز خونده الحمدلله. سلام علیکم و رحمت الله. خب انا جای محراب مسجد همینجا دیگه ایتاج جای محراب همینجا الحمدلله. خیلی روز خوب شد، مردم نماز خونده رفتن. خلاص من از سیوم چهارم ایتاج هستم انشالله. همش کیفیه. خدا نگهدار. اکی بابوجون خدا نگهبان برادر. خیلی این تا روز قیامت اینجا اجر برای شما میرسه ان شاء الله. فالله خیرا حافظ. خدا نگهدار.